ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, мардуми ютуб, мардуми ғариб, ҳама каса хубен тинҷан. Ирӯз 3 сентябри соли 2024 ба канали Саудо ТВ хушомаден. Ирӯза наворда ҳастай. ВАЗ 21099, Mercedes C-Class, Toyota Corolla, Daewoo Lacetti, Hyundai Sonata ҳастай, Opel Meriva ҳастай, Opel Sedan ҳастай, Opel Hatchback ҳастай, Opel Caravan ҳастай, Opel Astra ҳастай, Opel Vectra ҳастай, Hatchback арзонак ана ҳамияй. Хулас баҳри шумо беҳтарин мошино Opel Astra ҳам ҳастай. Бо диққат тамошо кунен. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ лайкҳоро занен. дар канал подписатсия кунен. Мода беҳад мошинои арзон бисёр рой мекунанд. барои реклама ҳатман муроҷиат кунен. Замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунен. Рекламаш мекунен, фурӯшта мегузорем навораи баъдинада. лайкҳои бепла ҳатман бизанен. каналда подписатсия кунен агар шумо хонахар ё мошинхари ҳаққӣ бошед. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Касоне ки дар Москва ва Московский област кор фаъолият мекунед, шумо метавонед дар рафти кортон ҳамагӣ бо 5000 рубл бизнес кунед. Мисол, аксессуар оптом мегирен, болош сумода мефурӯшем бародари азиз. Беҳтарин бизнес метавонед дар Авито, TikTok, YouTube, Instagram дигар сайтҳо фурӯшед дӯстони азиз. Мисол, наушник мегирен оптом 50 рубли, 150 рубл свободо мефурӯшем бародари азиз. барои харидорӣ дар WhatsApp Ҷаҳонгир дата WhatsApp мондагем. муроҷиат кунен. 24 соат шумо ёрдам мекунад. Доставка любой метро 300 рубл. маромад ина кортона буд кунен. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti ҳастай ки роҳӣ кардан дар ноҳияи Ёвон. соли бароиш 2004. Lacetti Hatchback фасон зурибат нигоҳ кунед. мордара дан бигирен. коробкаи механика 31000 да нами Lacetti-ра ҳозир мехарен. гази бензин, рақамҳои 7474 WhatsApp-шон. салонаш тоза. берни мошин тозаҳак. кондитсионер ях 11 моҳа тонировка. баллоно 80%. документ утилизация надора. 11 моҳ тонировка дора, документ утилизация надора. транзит мошин дар Ёвон мебошад. мошин срочно бояд савдо карда шава. сум дар корай, хадавои 90% боз муомилаи хубам дора. 31000 Lacetti Daewoo Hatchback маромад ина. касоне ки хоҳиш карден дар аму таги комментарияи навор ки Lacetti навор кунен, ина нигоҳ кунен. просто тамошо кунен, занг зада бигирен шава. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Vectra A ҳастай ки дар ноҳияи Вахш. солиш 94. 19000 сомонӣ. мошинча тоза. гази бензин, объёми 1.6, коробкаи механика. 19000 да нами мошина ҳозир метавонед занг зада бихаред дӯстон азиз. рақамҳои дастӣ 484 ё ки дасти дигаришам 484 ё ки WhatsApp-шон +1 901 қатъия занг занен. ҳолаташ нормалӣ мегарда. ҳуҷҷато понни тамом шудагиай. баллоно миёна, краскаш навай, хадавои соза алиш мешава. ба моторол ё ки ягон намуд мошини дига боша мега алишам мекунем ша. И хел ба нарх 19000 кутестиан бо савдои хубам дора. касоне ки ина мақсад мошинхар ҳастен, Vectra A хостен, ана ҳамеша роҳимон кардан, навортон кардем. чашкаҳо тоза. гази бензин 94 сол, 19000 муомила дора. дӯстон, лайкҳоро занен. поддержкаро фуромӯш накунен. ҳами канали Саудо ТВ барои шумо кушодагай. подписатсия кунен, лайк занен, поделитсия кунен. дар аму комментария фикротонро ҳатман нависонен. чанд қад дастгирӣ шава бо адуши мошинои арзон дар навор монда мешавад дӯстакони азиз ман. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Астраев каравани простой ҳастай ки соли бароиш 1996. сезони караван шид. маромад. шаҳри Душанбе 40000 сомонӣ мега муомилаи хубам дора. мошинча тоза. 40 савдо дора. бензини холӣ, объёми 1.6, коробкаи механика. WhatsApp-шон 7980 метавонед ҳозир занг бизанед. меган мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. умуман задагӣ пусидагӣ надорад. утилизация дора. ҳуҷҷат дора. чашкаҳо тоза без варид. морда фасон. срочно сум дар корай. ҳуҷҷат утилизация кардагиан.
пусидагӣ задагӣ умуман меган надорад дӯстон азиз. хулас маълумоти пурраша рақамҳои WhatsApp 7980 аз номи канали мо Саудо ТВ занг зада мошинчара пурсоншен. маъқул ки боша ҳозир рафта ина бихарин ша. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки дар кузофи хечибек 29000 хечибеки 96 тамошо кунем бачаҳо. ана ҳамин мошин ман бовар дорам ки ҳамин баъди навор як 2.5-3 соат пас зангаш назанем ки савдо шудагиад. каси успед кард то 3 соата ина пожалуйста. бензин газ объёми 1.6 коробкаи механика рақамҳои 37 занг занем. мошинча дар ҳолати беҳтаринай, задагӣ пусидагӣ умуман надорад. дастфирӯшро мефурӯшем. моторуш нав, ходовой нав, аккумулятор нав, 4 баллон нав, чашкаҳо радной без варид, мордаи фасон, краска тоза, баллоно плюс дискои фасон, маълумоти пурраш, рақамҳои 37 оиди ҳамин хечибек занг занем. 29000 солҳои 96 срочно савдо мешавад. успед кардӣ гирифтиш, успед накардӣ навори баъдина бо мепартем тамошо кунем. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Ashka ҳастае ки соли баромад 2007 шаҳри хуҷанд ва қарор дорад. 58 дизелни WhatsAppшон 2072 аз номи Саудо ТВ занг занем. мошинча тозаи дизели як наҳи механика дӯстон азиз. ана ҳамин мошин бояд срочно савдо шавад дар шаҳри хуҷанд нахаду. мошинча меган ҳолати беҳтаринда қарор дорад. документ танировка 8 моҳа, утилизатсия надорад. 4 баллон нав срочно савдо мешавад. як наҳ кашиш зур 2007 58 Opel Ashka хечибек маромад занг занен, маъқул боша бигирен ша. дар таги коммент нависем ки кадом маркаи мошинҳоро навор кунем навори баъдина. мо ҳаракат мекунем комментарро хонемда аз рӯи комментҳои шумо навори баъдина мошинҳои хоси шуморо навор кунем. лайкҳоро занен, дар канал подписатсия кунем. шашумин мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастае ки дути соли варӯиш 1997 шаҳр Душанбе 27 муомила дорад. Vectra B 97 сол. объёми 1.6 коробкаи механика WhatsAppшон 1102 ҳози зангза барабихар шеринар. мошинча на хадуҳай мега гази бензин кор мекунад. мотори вагоняи расходи масъала надорад. баллонош ходовоиш созай. пусидагӣ задагӣ мошинча надорад. боз як чинимчи муомила мекунем ша. ҳозирашта 27аш мегем, бо муомила карда мешавад. Vectra бехаром ҷамошинагар ина маромад ҳозир рақамҳои 1102 метавонем дӯстон муроҷиат карда маъқул боша бигирен ша. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-Class кузов караван универсал. соли бароиш 2000 сол дар Конибодом мошинча айни ҳол қарор дорад. ана ҳамин Mercedes бояд чи 61500 сум савдо карда шавад. дизелни ДВДи механика. ина морда мана морда. рақамҳои 0023 аз номи мо гап занем. азиз мошинча дар ҳолати хуби техникияй, 4 баллонаш нав, кузов радной, задагӣ нестай, техосмотр ва утилизатсия надорад. азиз ҳамиқа ки 61500 бо муомилаи хубам дорад. надоштааст техосмотр ва утилизатсия кардагӣ нестай. ҳамиқа камбуд дизелни ДВДи механика маълумоти пурраша рақамҳои WhatsApp 0023 ҳозир занг бизанен. маъқул ки боша рафта мошина проверка карда бигирен ша дӯстон азиз. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla ҳастае ки соли бароиш 2009 ҳамон нафарое ки Toyota Corolla хоҳиш карден ҳамин арзонакша ёфтем. мақсад ина пешниҳодтон кардем. ноҳияи воседа қарор дорад. 65 муомилаш қатъияй. 65000 2009 Toyota Corolla дар ноҳияи восе қарор дорад. бензини холӣ, объёми 1.6 коробкаи механика, мордаи фасон, краска тоза, маълумоти пурра, рақамҳои
7247 ҳозир занг занед. мегӯянд мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мақсад маълумоти пурраша аяму рақамҳои 7247 метавонед занг занед, бо пурраша видеоша роҳитон мекунад. хулас чахчах карда бигиреша. ҳастаи нафарое ки ба хотири ҳамин Toyota тамошо мекунанд, шумораи мардаме ки ба хотири Toyota тамошо мекунанд зиёд бошад, дар ҳамин комментария нависед. мақсад мо навори банда боз зиёдтарша монем дӯстон азиз. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 советский. Любителёш ҳамҷа бошен, агар тамошо кунед. 2004 соли бароришами 99. шаҳр Душанбе 15000 савдо дураву. Бензин, газ, объем 1.6, коробка механика, фасонча, краска тозаакай. 4-6 WhatsApp-шон занг занед. мошинча мега дар ҳолати беҳтарин ҳастаи қарор дорад. мотор, коробка ходовой 100%, 4 баллон 80%, ҳуҷҷато 4 моҳи дига срочна, объеми 1.6 инжектор, коробка механика 15000, салон тоза, гази бензини 1.6 механика сон азиз. Душанбеда 2004 сол. ино успет кунен. касоне ки хоҳиши ҳамин хеле мошинаро доштен, занг занен. 15000 бо савдои хубам дорад сон азиз. нашоти ҳар як мошин рақамҳои худ шонда мо дар ҳамун таги ҳар як навор мондагием. ҳамао да дӯстон занг занен. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Hyundai Sonata ҳастае ки соли баромад 2003. Hyundai Sonata шаҳри Ҳисори Чилазора. Толка газ, моторш 1.8, коробкаш механика, краска тоза, баллон плюс дискои фасон. аввал хонен, баъд занг занен. мотор 100% мега, коробка 100%, масъалаи ходовой 100%, документошам ҳамаш ҳастаи 100% қабулш мекунем. хулас утилизация дора, плюс 4 баллони пачкаи 100% заги, салонча тозаи кожа, Sonata 2003. ина 40 та муомилаи хубам дора. салонша нигоҳ чӣ фасон, краскаш бо ай салон тозаакай. мақсад ки касе ки гирифт успедиш кард, ина марамат зангза бигиренша. дар ҳамин канали Саодо ТВ мақсад мошинои арзон навор карда мешавад. навори Пагайна 4 сентябр худо хоҳад навори хонаҳо мешавад. тамошо кунем, беҳтарин хонаҳоро кардаган тамошошон кунем. мегзарем ба 11-ҳамин мошини фурӯшӣ. Opel Meriva. Meriva харо ҳамҷа ҳастен. соли баромад 2006. ҳамин Merivаҳо беҳад қиматанд. чӣ сабаб дорад ман намедонам. 58 Душанбеда қарор дорад. толка бензин, объемаш 1.8, коробкаш механика. рақамҳои WhatsApp 7051 занг занен. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. срочна фурӯшӣ 58 муомила дора. ҳуҷҷатош то охири моҳи августа. август 2024 2025. мақсад ки пашти 1 сол ҳуҷҷат дора, вале утилизация дора. моторш 1.8 16 қабурға иваз мешавад. зефира қатъи алиш мешавад. хел ба нарх 58 бо муомилаи хубам мекунанша. касоне ки Meriva хостен, ина марамат занг занен. хулас навори мо ирӯзаш якчанд мошинои беҳтарин қад тамом шед. ҳаракат кардем аз рӯи комментотон навор кунем. лайкотон намонен. номеро барои реклама кардан, мошин дорен, замин, хона, квартира чизе боша рекламаш мекунем. навородам мемонем. ша худо хоҳад ҳаракат кард савдо карда метем. канали Саодо ТВ дар хизмати шумо. бародаро, фақат навор эҳтиёҷ ба лайкҳои шумо дорад ва канали мо боша эҳтиёҷ ба подписатсияи шумо дорад. барои баланд бардоштани аудитория фақат подписатсия ва лайк аддуши дастгирӣ. зинда бошен. боқӣ дар амони худо дӯстон азиз.